дар тоҷикистон раиси маҷлиси милли палатаи болоии парлумони ин кишвар тадриҷан аз нуфузу мақоме ки дар гузашта дошт маҳрум мешавад дар давоми бисту панҷ соли истиқлолияти тоҷикистон маҳмадсаид убайдуллоев яке аз шахсиятҳои бонуфуз дар ҳукумати ин кишвар ба ҳисоб мерафт пеш аз барканори убайдуллоев аз вазифаи раиси шаҳри душанбе як ҷараёни тадриҷии омодагӣ ба ин тасмим пушти сар шуд таҳлилгари радиои озодӣ брюспанир мегӯяд лаҳзаи барҷаставу ошкорое аз мақоми шаҳрдор маҳрум шудани убайдуллоев рӯзи дувоздаҳу январи имсол фаро расид вақте дар маҷлиси вакилони халқи шаҳри душанбе писари бисту нҳсолаи президент эмомалӣ раҳмон ба ҷои ӯ ба курсии мири пойтахти тоҷикистон таъин шуд брюспанир ношири ин матлаб мегӯяд баъди беш аз бист соли раҳбариаш президент дар талоши нав кардани симои ҳукумат мебошад рахман раҳмон баъди бист сол як системаи худро бунёд кард одамҳои худро ба вазифаҳо таъин кард дар бархе вазифаҳо наздикони ӯ ҳастанд ҳоло ӯ боз ҳам нирӯмандтар шудааст чунки атрофиёнаш на танҳо тарафдорон балки хешовандонаш ҳам мебошанд убайдуллоев наздики бист сол дар мақоми раиси шаҳри душанбе кор кардааст вале то расидан ба рӯзи барканории ӯ чанд ҳодисаи дигаре буд ки зоҳиран заминаҳои онро фароҳам овард ду сол пеш сардори раёсати сохтмони шаҳрдорӣ саидшариф анваров ҳамроҳ бо чанд мақомдори дигар боздошт шуд брӯспанир мегӯяд дар ҳоле ки яке аз дастовардҳои убайдуллоев дар навсозии симои шаҳри душанбе гуфта мешуд баъди боздошти зердастони собиқаш дар заминаи сарфухарҷи ҳадафмандонаи маблағҳои сохтмон шубҳа эҷод шудааст анваров аз солҳои дуҳазорум яке аз наздиктарин муттафиқони убайдуллоев буд ва бархе ӯро дасти рости раиси шаҳр ҳам меномиданд боздошту иттиҳоми ӯ баъди беш аз даҳ соли раҳбариаш дар бахши сохтмони шаҳрдорӣ сурат гирифт семоҳ баъди барканории убайдуллоев дар моҳи апрел додгоҳ анваровро ба ҳангоми бунёди маҷмаи тандурустии истиқлол дар фасодкорӣ айбдор ва ба муҳлати ҳаждаҳ сол зиндонӣ кард додгоҳ анваровро муваззаф кард ки дар ҳаҷми нӯҳ миллион сомонӣ ҷубронпулӣ пардохт кунад вале анваров ягона муттафиқи убайдуллоев набуд ки кораш ба додгоҳ рафт нафари масъули дигар фазлиддин маҳмудов аст ин раҳбари ширкати сохтмонии тоҷиккалхоз сохтмон ва муовинаш фирӯз раҳмонов ҳамчунин бо иттиҳоми изофанависӣ ва ҳам пешниҳоди пора мутаносибан ба ҳаждаҳ ва панҷ соли зиндон маҳкум шуданд мақомот гуфтанд ки раҳмонов ба ҳангоми аз номи анваров пешниҳод кардани пора дар ҳаҷми чорсаду панҷоҳ ҳазор доллар аз ҷониби ходимони оҷонсии зидди коррупсия боздошт гардид ин ҳам дар ҳолест ки даромади солонаи як сокини тоҷикистон ба ҳисоби миёна аз сеҳазор доллар бештар нест маҳмудов ҳам мисли анваров бояд нӯҳ миллион сомонӣ маблағро ба фоидаи давлат пардохт кунад дар миёни дигар муттафиқони убайдуллоев ки ҳамчунин ба ҷавобгарӣ кашида шуданд раҳбарони чанд ширкати сохтмонӣ мебошанд ин ҳама қазияҳо ба убайдуллоев рапт мегиранд таҳлилгари радиои озодӣ брюс панир мегӯяд замони убайдуллоев як шахси дахлнопазир буд ҳатто президент эмомалӣ раҳмон ҳам дар муносибат бо эҳтиёт мекард вале ҳоло убайдуллоев зоҳиран аз пуштибонӣ маҳрум шуда шумори онҳое ки омодаанд барояш кӯмак кунанд чандон зиёд нестанд